ассалому алайкум тамошобинони азиз, шумо хабари рӯйдодҳои ин соатро аз телевизиони ҷаҳонамо тамошо карда истодаед. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи солҳои рушди саноат эълон намудани солҳои 2022-2026 мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини амалишавии раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар фармон медиҳам. Якум, солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шаванд. Дуюм, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои фармони мазкур дар муҳлати 6 моҳ нақшаи чорабиниҳоро таҳия ва барои тасдиқ пешниҳод намояд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 январи соли 2022. 5 январи соли 2022 суҳбати телефонӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии Арманистон, раиси шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам Никол Пашинян баргузор гардид. Зимни суҳбат Никол Пашинян ба Эмомалӣ Раҳмон дар бораи муроҷиати расмии узви шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев дар бораи расонидани кӯмак аз ҷониби кишварҳои узви созмон дар бартараф намудани таҳдиди ба миён омада маълумот дод. Эмомалӣ Раҳмон омодагии ҷумҳурии Тоҷикистонро барои ширкат дар василаҳои сулҳофарии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ тибқи ӯҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. Суҳбат дар рӯҳияи созанда баргузор гардид. 6 январи соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. Роҳбарони давлатҳо рафти иҷрои тавофуқоти дар доираи дуҷониба ҳосилшударо баррасӣ карда, пиромони масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор намуданд. Сарони ду кишвар вазъи кунуниро дар ҷумҳурии Қазоқистон муҳокима намуда изҳори умедворӣ карданд, ки оромӣ ва тартибот ҳарчи зудтар барқарор хоҳанд шуд. Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев омодагии худро барои таҳкими ҳамкориҳо, ки ба таъмини сулҳу амният ва субот дар минтақа равона шудааст, таъкид намуданд. 6 январи соли 2022 бо ташаббуси ҷониби Қазоқистон суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев сурат гирифт. Сарвари Қазоқистон ба ҳамтои тоҷики худ дар бораи вазъ дар кишвар ва тадбирҳои аз ҷониби роҳбарият барои ба эътидол овардани он андешида шуда маълумот дод. Эмомалӣ Раҳмон аз талошҳои роҳбарияти Қазоқистон ҷонибдорӣ намуда изҳори умедворӣ карданд, ки тавассути муколама барқарорсозии субот ва тартиботи ҳуқуқӣ имконпазир хоҳад шуд. Президенти Тоҷикистон омодагии ҷумҳуриро барои ширкат дар василаҳои сулҳофари созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ тибқи ӯҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо сафири ҷумҳурии Беларус дар ҷумҳурии Тоҷикистон Виктор Денисенко мулоқот намуд. Гардиши мол миёни Тоҷикистону Беларус дар 9 моҳи соли 2021 наздики $30 миллион амрикоиро ташкил намуда, ҳамкориҳои дуҷониба дар асоси сиёсати оқилонаи сарони ҳарду давлат ҳамасола тақвият меёбад. Таъкид гардид, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2022-2026ро солҳои рушди саноат эълон намуданд, ки ин дар баробари таъсиси минтақаҳои озоди иқтисодӣ, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ ва татбиқи дигар стратегияҳо замина мегузорад ба рушди соҳаи саноат, бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкорону сармоягузорон. Зимни мулоқот ҷонибҳо дар баробари баррасии соҳаҳои муҳими ҳамкории дуҷониба ва соҳаи иқтисоду тиҷорат, кишоварзӣ, саноат, ҷалби сармоя ва таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии муштарак бештар мароғ зоҳир намуданд.
дар мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон доир ба омӯзиши паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат ва ҷанбаҳои назариявӣ ва амалии он ҳамоиши илмӣ баргузор гардид, ки дар он роҳбарият ва кормандони он ширкат намуданд. гузориши ҳамкорони мо. яке аз падидаҳои муҳим дар давлатҳои муосир институти паёми сарвари давлат ба мақоми қонунбарор мебошад, ки онро конститутсияҳои аксарияти кишварҳои ҷаҳон муқаррар менамоянд. паёми сарвари давлат ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҳуҷҷати расмӣ ва муҳими барномавӣ ба ҳисоб рафта, дар он тамоми ҷанбаҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар таҳлилу баррасӣ шудаанд. иброз гардид зимни чорабиние, ки дар мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон баргузор гардид. дар рафти чорабинӣ иштирокдорон оид ба аҳамияти паём ва дастуру супоришҳои роҳбари давлат, нақши мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ҳамчун мақомоти мусоидаткунандаи ҳифзи ҳуқуқи инсон дар самти баланд бардоштани маърифатнокии аҳолӣ ва қабулу баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон суханронӣ намуданд. дар идома қайд карда шуд, ки бо дар назардошти дастуру супоришҳои сарвари давлат, мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон низ бояд фаъолияташро тақвият бахшида, ҷиҳати дар амал татбиқ намудани сиёсати хиратмандона ва иқдомҳои наҷибонаи президенти кишвар тамоми нерӯ ва имконотро сафарбар намоянд. фасли сармо кор дар корхонаҳои таъмирии мошинҳо вусъат меёбад. дар ин коргоҳҳо пойгоҳҳо аз ноҳияҳои гуногун оварда шуда, то мавсими нави обтаъминкунӣ аз таъмир бароварда мешаванд. гузориши ҳамкорони мо аз рафти корҳои чунин коргоҳҳо аз ноҳияҳои Вахшу Ҷалолиддини Балхӣ таҳия гардидааст. барои Шамсиддин, як мутахассиси ҷавон аз корхонаи рехтагарӣ ва харотии обёрии мошинии ноҳияи Вахш оҳанги ин дастгоҳҳо хело қарину ошност. Шамсиддин дар ҷодаи интихоб кардааш мушикофиву навовариро эҷод дар касби интихоб карда меҳисобад. ба гуфти ӯ, ҳар амалиёте, ки дар ин дастгоҳҳо банду баст мегардад, оҳанги хоси худро дорад. ҳар як амалиёт ба худаш оҳанги дигаре дорад. масалан, мегирем оҳанро вақте метарошем, садои оҳан дигар аст. вақте чугунро метарошем, садои чугун дигар аст. масалан, дигар мис, бронзаву дигар аст. ҳар як кадомаш ба худаш садои ба худ ҷалбкунанда дорад. воқеан имрӯзҳо дар идораи обёрии мошинии ноҳияи Вахш таъмиру барқарорсозии муҳаррикҳое, ки дар тӯли як сол суфта шуданд, оғоз шуд. чунин як коргоҳи дигар бо фарогирии 30 нафар дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ беш аз ним аср аст, ки фаъолият карда истодааст. коргоҳ байни ноҳиявӣ буда бо идораҳои давлатии беҳдошти замини ноҳияи Ҷайҳун, Дӯстӣ, Панҷ ва Балхӣ шартномаи корӣ дорад. аксари онҳое, ки чун мутахассиси касбӣ дар ин ҷо кор мекунанд, таҷрибаи фарохи соҳавӣ дошта, то ин лаҳзаҳо 80% муҳаррик ва чархҳои кориро тайёр карда ба хоҷагоҳи об пешниҳод намуданд. Колеса обрабатываем, вал обрабатываем, запрессовка делаем, кольца, втулку, все точим сами. А работа у нас много, постоянно. дар давоми соли 2021 аз истгоҳҳои оббарорӣ зиёда аз 36 адад чархҳои корӣ ва дигар қисмҳои эҳтиётии насосҳои обкаш таъмир шуданд, ки маҷмӯан 472 000 сомониро дар бар мегирад. чун ин лаҳзаҳо дар яке аз сехҳои идораи давлатии обёрии мошинии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорем ва тавре ки мушоҳида мешавад, аслан тавассути ана ҳамин гуна коргоҳ ҳазорҳо гектар заминҳое, ки тавассути пойгоҳҳо обёрӣ мешаванд, муҳаррикҳояшон дар ин ҷо таъмир меёбад. чун давраи тирамоҳу зимистон фаро расидааст, дар ин ҷо кормандон муаззаф гардиданд, ки то давраи обёрии полезии заминҳо дар ин ҷо муҳаррикҳоро таъмир созанд. ва чуноне ки мушоҳида мешавад, дар ин ҷо қариб ки аз ҳеҷ чизе бунёд мекунанд ва чизе месозанд ва тавассути заҳматҳои хело мушикофонаи ин қисмат, яъне харотон, онҳо муҳаррикҳоро аз сари нав барқарор карда ба пойгоҳҳо мефиристанд. ва тавре ки масъулини идораи иброз дошт, то ҳозир 80% корҳои таъмирӣ ба анҷом расидааст.
дар шаҳри Роғун дар асоси иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 ситоди фаврӣ таъсис дода шудааст. Дар шаҳр масъулони ниҳодҳои марбута фаъолиятро баҳри бартараф намудани оқибатҳои барфрезии рӯзҳои охир, таъмини ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои маҳаллӣ ва рафъи дигар мушкилоти ғайриинтизор ҷонок месозанд. гузориш аз шаҳри Роғун. ҳанӯз баҳори соли 2021 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 ба тасвиб расида буд. Бинобар ин тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар вазифадор шудаанд ки ҷиҳати татбиқи қарори мазкур чораҳо андешида дар асоси нақшачорабиниҳо омодагии ҳамаҷониба бинанд. имтиҳони барфи зимистон дар шаҳри Роғун осон паси сар намешавад, зеро дар ин манотиқ зимистони қаҳратун бештар аз дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳукмронӣ мекунад. Дар ситоди фаврӣ ки таҳти роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Роғун ва сохторҳои марбута баргузор шуд, ин нуқтаро зикр карданд. Бино ба пешгӯиҳои ҳавошиносон, гармиҳои тоқатфарсои тобистони соли гузашта сардиҳои шадидро дар фасли зимистон ба бор овард ва ин боришот дар шаҳри Роғун ҳудуди 10 соли охир бесобиқатарин аст. Дар қатори кормандони корхонаи воҳиди давлатӣ, сарраёсати обтаъминкунӣ, кабудизоркунӣ ва хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Роғун, дигар иdoраву муассисаҳо низ баҳри аз барф тоза намудани роҳу ҷодаҳо баромада, атрофи муассисаҳои ҳудуди шаҳр ва дарахтонро аз барф тоза намуданд. Новобаста аз ин боришот дар ин минтақаи кӯҳистон идома дорад. Роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ низ миёни марказ ва ҷамоатҳои дурдасти шаҳр ба таври ҷиддӣ зери назорат буда, баҳри таъмини ҳаракати бехатарии аҳолӣ тадбирандешиҳо сурат гирифтааст. бо расидани иттилои бештар шуморо дар нашрҳои баъдӣ ошно хоҳем кард.